Салому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, раҳмати калон барои одамое ки дастгирӣ мекунанд канали моро, лайк мемонанд, комментария менависанд, нехтуно, раҳмати калон. Барои реклама дар болои экран шуда рақам зан занед, ҳатман кӯмак мерасонем. дӯстони гиромӣ, имрӯз хонаи нав дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи 65 деҳаи Сомон қарор дорад. ин ҳамин хона. ҳозир медурем як маълумоти пурраша медиҳем, нархи намоша мегем, номероро мемонем, занг бизанем дар номеро. муомила дорад дӯстон. хона ремонтеш рафтестай, ками дигаш мондааст ремонтеш. хоб пешихона латок, асфалтай полни ра. хоб бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ноҳияи Фирдавсӣ гуфтем, маҳаллаи 65 микрорайон, деҳаи Сомон. 3300 сотиқ замин шай, об ҳаст, светошон ҳаст, септикай. мобайна нахи боғи агарот бигем гир ба гир решётка маҳкам. хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. аз якум дӯстон медароем аз тарафи дедонхона. болош пластик, се намуд дег, дата 60 чил, дата чилияй, якта 22 литра. 22 кг. фасадкадаги тапони кафе. ҷои ҳоҷатхона. полни хонаро подключ мекунанд, метиҳанд дӯстон ҷоеш ки чизеш надора, або ё ки чӣ, ҳамаша тайёр мекунанд, метиҳанд дар нархи гуфтагимон. хоб инҷа ҷои душивояй, пластик задагиай, инҷа кафел пафел меша, ҳамаша турбошуз буровардагиай. инҷа ҳамаша мекунанд, метиҳанд. инҷа ҷои кухня меша дӯстон. ҷои кухни гарнитура кафел гирифтагиай, болош пластик, та кафел инҷарам тайёр мешавад. 2.5 ба 3 размериш. обши квадрат 170 квадратай. обши ҳамаи ҳамин хонаҳо. як хона дар берун 3 ба 4. як тиреза аз тарафи ҳавлӣ дорад. сафедкадаги авизрашда. полош ламинат мешава, абой подключ карда метиҳам. хоб дӯстон инҷа тапчан. тапчан гуфтем. деволо шувазадагай, инҷа дарбича мешава. бари хона нигоҳ кунед, дистансия где-то 1 метр даже 2 аст ба фикрам. дистансия ҳаст аз стена девом. дар маҳкамша куруг хона мешава. пишти хона хатиам роҳ аст.
як хонаи меҳмонхона дар ин тараф дӯстон 3 ба 4.5 як телевизори хати 3 ба 4.5 такҷда як подвали 3 ба 4.5 3 ба 4.5 ҳозираш дар римон надорад дӯстон ба навор намегирем торика инаму дар беча хати ай тараф роҳаш дӯстон ин ҷош дики камедори задаги обшивко ҳавли брусчатка полни задага брусчатка 3D хуб медароем ба даруни бино гуфтем ки бино дӯстон ремонтш рафтестай роста ки ҷои душевой мешава кафел гирифтаги ҳама размерош ҳаст болош пластик турбо ҳамаш ҳаст хоб 3 дар хона дар даруни бино як дар хона дар берун дидем яктаи дигар зал обши 5 дар хона дӯстон на хонао сафед кардаги полошон ҳамашон ламинат мешаванд падкулич карда метиҳам дар ин нарх 3.5 ба 4 будан 3 ба 4.5 дарошон як намуд ишам 3 ба 4.5 ҳама хона як размер дӯстон монтаж ҳама чизош кардем ҷо якунги хонаи дандар 3 ба 4.5 актриза аст барои ҳавлӣ калидорш 2 ба 5 об ҳаст бо мотори обзадагӣ барои на порша баланд кардан дӯстон датавата проводията ҷо ята дигар дар он тараф хоб як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи 65 деҳаи сомон сотиқ 3300 септик кирпичи сирх бардошта шудааст хона 5 дар хона обши 170 квадратни метр нархи хона $85,000 амрикоӣ хариду фурӯш ба асъори миллӣ баромонда мешавад муомила дорад дӯстон хона номерои телефон барои тамос 988 06 51 84 988 06 51 84 занг мезанед маълумоти пурра соҳиби хона медиҳад